Оча мешава, уш додар мешава. Чикор кунам? Бояд бирам ай хона пешон кунам. 3 рӯза намешавад, биёям бистам қадима? Не, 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 намешава, мардак. Охай, хито медонем, ки 3 рӯз пас зодрӯзи модари май. Безор шудам. Худат медонӣ, очат медона, додарат. Ина коса авқотат, худат чизашон мекунӣ, бика. Ман рафтам. Ино худат медонӣ, ҳамин ту дар ҷидо шидану мақсад қади шавҳар зиндагӣ накардан мувофиқ бошад ба ҷону дил. Муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ. Не, оча, мегум, намеомадем амиҷа чӣ? Чӣ ба? Аммо акама мефура, намефура, дай зимистон бу, дай хунакӣ. Хай, бача, мо ҳами 3 рӯз местем, мерем. Ҳами як мудда мо ҳами 2 рӯз, 3 рӯзӣ мебиёем, местем. Ҳар рӯз ҳамиҷа нестем ку, фора нафора. Не, оча, аму янгам чӣ мега, нарем, бо туи тамошо будоза да амуҷа. Чӣ туи тамошо медоза, бача? Иҷа хони акатай, хони бачамай. Ту саломатита фикр ку, бача. Рафтем, зиқ наша. Кӣ боша? Занак, о занак! Дилам ҷӯш назадесте, оча. Саломатита фикр ку, бача. Хута зиқ наку, охи. Бекӯи бегона бошӣ, хони акатай, бачам, охи. Ҳами ёру бародарӣ барои чӣ дар кора, бача? Зиқ нака хута, охи. Туда зиқӣ мумкин неста. Тахтах ку, вай намефаҳмам. Зани ман музикаи баланд мемона, намефаҳмам. Ахта, бира бибин, коми дара задесай. Зан? Бача, як ҳаёт ба ҳама телефон занитанам, занако. Як ҳаёт дар телефон занитан. Э, бача, намефаҳме. Ассалому алайкум. Салом алейкум, бин, очаҷон. Як соат дара задем, дара қариб шикастем. Сози, бачам? Хуб. Қошҳои сияд очамра ки намефаҳме, охи, дар қариб Зара. шикаст. Шуморо ман гуфтам, дар Душанбе норасида занг бизанед, ман худам биём ба сайратон ба мошин. Ака, ғам надодем, гуфтем, ки ташвиш надем. Тинч, хуб, ҳавора наст, бигзарем, бигзарем, биен. Занат неста? Ҳаминҷо дай мекомош акора бо, биен. Ҳо, дугон, ҳо, туда чӣ мондиян? И бовар ки ягон чизи соз нестае. Чӣ бурда будӣ ту? Хуш омадем, очаҷон, дига соз, хуб. Созе. Миҷгона, о Миҷгона, э занак! Ой, марам дастархонам теб буд, рафта будам, ҳичи қачиса дишока мондиян, тамом. Миҷгона! Эй, ҳамишун безор када, миҷгона, миҷгона гӯира. Беку, бурам, чӣ мега, ба миён бо зангат мезанам, ба бугу чид мондиян. Майли. Биё, келе. Киҷо мегардӣ? Як соат чид, меҳмоно шитагиян. Ассалом. Ҳамин кухни набудам, охе. Кухни давдӣ. Ассалом, хола. Сози, келе. Мешава. Ассалому алайкум. Сози, ака, хубе? Чӣ кор мекунӣ ту дар онҷо? Чӣ кор доштам? Меҳмоно як соат таштагиян. Ман хоб мебинам, ки чешма. Хуш омаде, хуш омаде. Майла, хуш бошем. Бисёр гап назад, тез тез биҷам. Бо омадиян, рӯзат наметиян. Дар як моҳ бояд биёям, як ҳафта борям, заҳр зиқум карда биравам. Дигар касалибоном кардиян, касалибоном кардиян, дар ҷоном задене. Мардаки ман на ақл дорам, на ҳечи. Дар шаҳр хона харидем, ба худмона дарди сар харидем. Нам хеле, бачаам, аку як мода мебиёрем, нишон метиҳем ку, ду бор, се бор амуро пеш духтурш бурдем, нишон додем. Додарта гуфт, ки як 3 рӯзи дига бояд, гуфт, табобат гира. Барои ҳам гуфтем, ки аку биём хона, ки тидаву раҳи наздикак табобатша гирем. Акам раҳи хонаи худмонам, деҳаям равем, мешаву. Ами духтуриш саҳаро камтар барвақти баъд меомадай, баъд барвақттар бо мебуромадай. Барои ҳам қад омаданда камтар вай мушкилӣ мешавад. Ами аз 3 рӯзак хона куда места, бачам, додарак, баъд меирем. Тамом, очаҷон, ягон мушкилӣ нестай. Додар май ки ҷое ки бугам, мебармаш. Ба киҷоира ки лозимай, дорувай, духтарай, чизе дар кор боша, ман дар хизматам. Шумо бояд ман барвақттар мегуфтед. Ҳамин духтаро чизе ки бигӯянд, мо амра мекунем. Истодан иҷаш ягон майда фикр накунед, ягон майда проблемам намешавад. Ҳозир ман бибинам, очаҷон чӣ кор кардастам, як чой пой кунем. Я духтар. Чӣ зиқ мешӣ охи? Фарзанди падартай. Ҳамин ёру бародарӣ барои ҳамин зиқ наша. Хонаи ангат нестай, хонаи акатай. Янгама дидӣ? Гапша шунавидӣ? Янга, янга гуфтан мегир, амият нате. Эй, чикор мекунӣ ту дар амиҷа? Як чоя, як авқота, як заҳр зуқумай намебарӣ бихӯран ав меҳмоно? Муттаҳаман омадан хонаи ман. Чикор кунам? Меҳмони чиян ваё? Ҳар рӯз дар ҳамиҷаанд. Пай шумо нарафта будам, давида када бо омадян. Ма шумо дар Марьямҷон, золотой директори ширкати Фабелик, яке аз шахсиятҳои муваффақ, ки 1,5-2 сол мешавад дар ширкати Фабелик кор ва фаъолият мекунад. Ҳамин апай ма дар хона мешина, кор мекунад ва маошаш 15-20 ҳазор ай ҳар моҳа. Ва ҳар як шуморо, хоҳарон, модарон ва апаҷонакҳои ма, ҳамин хел корра ёд метам, мефаҳмонад, ки ҳар як тайта дар хонатон мешинӣ, хеле тавассути ҳам телефони мобилит кору фаъолияти бизнеси хита пеш бурда, ҳар моҳа бигем аз 3 ҳазор сар карда то 15-20 ҳазор шуморо маош мегиред. Барои ба кор қабул шудан шумо да диплом лозим нест, забонҳои хориҷия донистан лозим нест, ягон каса пул наметен, ягон каса илтимос намекунед. Донишҷӯ духтаракҳо 100% метавонед кор кунед. Апое ки дар корхонаи давлатӣ ё корхонаи шахсӣ кор мекунем, шуморам 100% метавонед, ки 2-3 соат вақтона ҷудо карда, шуморам ҳам хеле маошҳои хуби хуба ба даст биёред. Барои ба кор қабул шудан шумо чӣ кор мекунед? Фақат ватсапи золотой директори ширкати Фабелик апай Марьямҷон да муроҷиат мекунед. Апай ма тамоми нозукиҳои корро нуқта ба нуқта ҳар як шуморо ёд метавон, мефаҳмона. Ва ногуфта намона, ки ана то зинаҳои директорӣ, то маошҳои хуби хуба ҳар яктаи шуморо бурда мерасонад. Дар ширкати Фабелик кор кардан чӣ хубиё дорад, апаҷонакҳои ман? 21 рӯз пас шумо маош мегиред. Ғайри маошҳои мегирифтагитон ҳар моҳа тӯҳфа мегиред. Ғайри тӯҳфаҳои мегирифтагитон, вақте ки 2 моҳ, 3 моҳ кор мекунед, шумо ба зинаи директорӣ мерасед. Дар ин ҳолат 20 000 сомонии ширкати Фаберлик шуморо тӯҳфа медиҳад. Инчунин бояд чалаи тиллои дигар аз ҷониби апаи Марьямҷон. Ҳаракат кунем, бинависен ва ранги ҳамин апаҷони ма шуморо муваффақ шен, шуморам дар хона нишаста ҳар моҳа пули хуби хуб ба даст биёрен, апаҷонакҳои ман. Чикор мекунӣ ту дар амиҷа? Як чоя, як авқота, як заҳр зуқумай намебарӣ бихӯран ав меҳмоно? Муттаҳаман омадан хонаи ман. Чикор кунам? Меҳмони чиян ваё? Ҳар рӯз дар ҳамиҷаанд. Пай шумо нарафта будам, давида када бо омадян. Ма шумо дар ро бурдам. Саҳар авқот ки, обед авқот ки, бега авқот ки, касалии шумо солҳои дроз ай дар ҳамин больница. Ҳар рӯз хонаи худмон меоянд. И хай дар Душанбе хона харидем, гуфтан, ба худмона дарди сар харидем. Безор шидам э ай касали бонира. Эй, ба даҳанат нигоҳ карда гап зан. Оча мешава, уш додар мешава. Чикор кунам? Бояд бирам ай хона пешон кунам. Мо дар ҳамин Душанбе хона гирифтем, ки ай раи дур меоянд, як ҷо биёвам, хоб кунам. Оҳ, ин овозшон биромад ку. Ту келини хонаӣ, мефаҳмӣ? Тура ба ҳавас келин карда ё чайма, на ин ки биёяд аиҷа сагбори бизиқӣ. Эй, ҷоном дайнамиҷам омад. Ай ҳамин касалии шумо ҷоном дайнамиҷам омад. Як рӯз боша майли, 2 рӯз боша майли. Ма ҳар нав рафта будан э. Ҳамин нав рафтанам ё. Мефаҳмӣ, Худованд як рӯз не, як рӯз ҳамин ҳолата дар сари ту меёрад, фаҳмидӣ? Мара мефора, ки додарам касал боша, мара мефора, ки модари ман кима куҷо бихезад, дар ҳамин сардӣ бихунӣ, ки биёяд дар ҳамин ҷамъ таҳами ту шавад, мефорам. Ман безор шидам. Ман шумо дар хизматгорам охи. Ҳамин пайшона нарафта будам, бо омадям. Ҳар моҳ як бор бин ҳамиҷа дане. Безор шидам. Худат медонӣ, очат медона, додарат. Инак коса авқотат худат чизашон мекунӣ, бика. Ман рафтам э. Зор шидам. Кияй? Ман. Ассалому алайкум. Ассалом, апа, бирдирем. Чӣ вақт дарам мезанам, намефаҳмед шумо? Созен, хубе? Нағз. Соз. Нағз. Саломатӣ, хуб. Кия хонада? Раҷабалӣ, чой хуб дастем, дуроем. Соз ку. Биёен, апа. Ку якам дар куҷое? Апам шумо омадиям. Салом Мижгон алайкум. абоно биё, хоҳарҷони ман. Чӣ хеле? Саломатит хубай? Саза, Аввало акаҷон. хубай? Ҳама тинч? Шукр, шукр. Гузар бишӣ? О, бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ки? Занак. Бигя чой пой як гиси уса бикӣ. Ягон дастархон пастархон парто. Хоб, озир марда. Майли. Биҷан. Сази, акаҷон, хубе? Кӯдако ку наметавон. Ҳамиҷо зан. Чӣ гапаи гоҳи хеле хушқавақот кашов кардагӣ? Э, Эй, тинч, шукр, хака. Язнама чӣ ма наёвай? Э, биё, акамо, номи ҳаму язната нагир. Номи ҳавая мегирӣ, асабон вайрон меша, мӯҳои сарам сих сих меша. Чӣ кас язнам беҳтарин марда. Чӣ кам буди дуро? Ман то ҳамин рӯза надидам ягон камбудиша. Надидам ягон хатоша. Э, бовар ка, ака, ӯ хонаи моро балнисахона кардиян. Мегӣ ман ягон хизматгормо омадиян, дар оҷа курот кардиян. Ба и қареда ҳамин Душанбе хона харидам, гуфта чӣ аҳлу авлоде дора, кае биёян дар ҳамин хонаи ман меҳмонанд. Безор шидам бо ида очаша додараш ҳар рӯз паям балнисадан. Як моҳ пас 3-4 рӯз подряд ҳамҷан ман касалибон бавая. Гӯш, хоҳарҷон, якумаш ки дарда Худованд дод, иншолло ки давошам метаҳад. Дуюмаш ки ба меҳмондорӣ кардан, барои ду куса қут кардан ягон унҷо намешканад, миёнат намешканад, бемор намешавӣ, касал намешавӣ. Ҳаёт ҳамиай. Ин беморию касалӣ дар сари ҳама ҳастай. Барои як камтара камбудӣ шида хелӣ накунӣ, қаҳру ноз накунӣ. Зиндагӣ хеле сатҳ пастию баландӣ дорад. Одамизод бояд сабр кунад, тоқат кунад. Хай, ака, фарзанди падаршай, очашай, намешавад ки хонаи ҳамсояаш бирава, хонаи як хешта. Ай ҳама дар наздик ҳам фарзанди падарай. Фаҳмидӣ? Намерам дига, ака. Омадам, либос пибос ма гирифтам, омадам, қаҳр кардам, омадам. Дафшка гуфтам, худат медонӣ, дар касалӣ да очат бо очаш ай даф гирифтиан овардиан, очаи рӯзат наметия. Ҷудо мешавӣ? Шид, хай, хоҳарҷон, худат медонӣ. Ҳамин ту дар ҷудо шидану мақсад қади шавҳар зиндагӣ накардан мувофиқ бошад, ба ҷону дил. Мо ягон гап намегем. Қабулай. Шид? Алло, акаи Шамс, ман ҳамин ҷои гуфтагӣ дар акаҷон расидам. О, ҳамин ҷаем, ака. Қафотар биём? Шид, ака, майли. Салому алайкум. Салому алайкум, ака. Ҷабалҷон, соз, тинч? Худоро шукр, ака, мешавад, тинч. Динаи хоҳарча омад, рости гап, худмам хавотир шудам, ака. Чӣ гапаям байнтон, чӣ нофаҳмия, ака, чӣ кам буда, чӣ мушкилиҳое, бовар ки ба худо намедонам дигар. Додарҷон, ма ҳамин як хеле вақтае ки мегум, ҳамин тура мегум, ҳамин корора, ҳамин гапора. Рости гап, ту бачаи зури, бачаи беҳтаринӣ, ман тура ҳурмат мекунам. Саломат бош, ака. Дигар нашид. Ба худо, Раҷабалиҷон, ба ҷон омадам. Ами намедонам чӣ кор кунам. Фаҳмидӣ, братан? Ами охир ами дар пеши очам шармандагиам абровард. Ними гапат нобиромада, нами қадар гап ҷавобут метаҳад. Дигар очаи ма худаш ай кима гиҷо хест омад, додарам касал, во муттаҳами ман нестанд. Фарзанд гуфта меоянд. Моро ба ҳамин хотир калон кардан, ки пага нигаҳу биншон кунем. Инам хеле занак да меғалтӣ, чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор кунам? Худат фарзанд дорӣ, зан дорӣ, модар дорӣ, падар дорӣ. Ана мира масъалаша дидан дар кор. Ам таирда мара қарм кунад, ҷавоб шавутум мерава. Куҷо мерава дигар? Як рӯз меса дар хонаи ту, 2 рӯз меса, тамом. Ака Шамс, мефаҳмам, акаҷон, вазъията. Ман тани хоҳарам, ака, бахшиш мепурсам. Хоҳареро ки гуфти ҳам гапҳо, 18 сари сол қатимон калон шидай, масалан хондай, тарбия ёфтай, ман худам медонам феъли характерша, акаҷон, барои ҳамин ҳазор бор, акаҷон, бахшиш. Ман ҳаракат мекунам ки бифаҳмонам. Мешава, ака? Гап нест. Худованд Вақту нигаҳбон. Додарҷон, ака, бубахш мара, ман маҷбур шидам, тура файрод кардам. Набошад, мара мефора, ки зиндагим осуда бошад, зиндагим ширин бошад, зиндагим хушвақт бошам ҳама вақт. Не ки чӣ кор кунам, хай маҷбур шидам, тура занг задам, ки биё ин масъаларо ҳал кунем. Гуфти худат, ки як хари ғазаб мешавад. Ман ин қадар тоқат кардастам, ам тарида ман ҷавобша метам. Пага ки ҷо мерава? Не, дуруст. Хонаи дари кӣ мерава? Кӣ дига ёро нигоҳубин мекунад? Одам бояд дар як ҷо бисавза. Қабуле, ака, мо ҳаракат мекунем, ака, ки бифаҳмонем, мешава. Зинда Ака. бошӣ. Худованд нигаҳбон. Хоб. Майли, ака. Хоб. Назмонӣ. Э, биё барамон, ака, киҷо меравай? Э, ман иҷа як камта кор дорам. Мебурдумут, ба Худо. Зинда бошӣ, раҳмат кам. Хоб. Малш. Худоро шукр, меша, шумо хуб мебошад? Инҷа коро хуб, авло хуб. Чӣ, бабо? Светотона биридам, безеб, ҳезумам надорем. Хай, колё, чамо, рости гап, яду нақшаи дига дорем, ку ма як занак қатъиам суҳбат шам, ку занак чӣ мега, намега, баъд зангтон мезанам. Майли, оча? Кӯя маслиҳат кунем. О, ман худам зангтон мезанам, очаҷон. Майли. Чӣ гапай? Чӣ мега бо? Занак, очама, рости гап, ҳамин қишлоқла мега, светошона бириданд, ҳезумошонам тамом шиданд. Медонӣ, ки хонаи қишлоқ дар замистон, бовар ки, ба дараҷаи хунуканд, ки мега, биё, мақсад, як ҳафта, ним ҳафта то як ҷобаҷо шидан, то як свет петшона ҷобаҷо кардана, биём ҳамунҷа бестам. Гуфтам, ку як бор пурсам, занак, мақсад, чӣ хел кунем? Охи, мардак, ҳами як ду се рӯз пеш дар ҳамиҷа буданд. Аки дидиян, ки хонаомон отопление дора, хонаҳои хушрӯ, гармак. Дигар мераванду меоянду, мераванду меоянд. Ки ҷо меоянд, бигӯем, вообще наоянд. Иҷа мо меҳмон дорем, бигӯеншона занг бизанен, бигӯен наояд, ё телефон атиен, ман худам занг мезанам, мегӯм наоен иҷа. Дигар ёфтен хонаи гарма? Не, дуруст ай, занакҷону. Хай, ду се рӯза намешавад, биёям бестам қадима? Не, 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 намешава, мардак. Охай, хито медонем, ки 3 рӯз пас зодрӯзи модари май. Иҷада ташкилӣ мекунем, зодрӯзи модари мара ҷашн мегирем. Ки ҷо меянд очаи шумо? Иҷада зодрӯзи модари мара ҷашн гирифтем, акаи ман меояд, хоҳар, апам, ҳамаи авлодо мебиёяд, хушу хурсандона мегзаронем. Ман як ҳафта дам мегирам, баъд модаратона бигем, баъд як ҳафта биёяд. Неки, дуруст, дуруст, ман аз хотирам буром, занак, узр. Э, и чӣ хеле гап заниай? Ту дар бораи очаи ман хеле гуфтеси. Зодрӯзи очамай гуфта, баъд очаи мо наёя. Бира, зодрӯзи очата дар хонаи худаш бикун. Ту худат кӣ дар ҷа гап мезанӣ? Эй, забон табо пӯш! Чӣ хеле худаш кияй? Намедонӣ, ӯ кияй? А, ӯ зани маҳай, ӯ зиндагии маҳай, ӯ ҳаёти маҳай, модари ҳо нав ҷиянакотай. Ту дар ин хона меҳмонӣ омадӣ, ҳурмату иззати меҳмонбудагита бидон, фаҳмидӣ? Ту ҳақ надорӣ нисбати зани ман хеле суҳбат кунӣ, хеле баландгуфторӣ кунӣ, забону дароз. Як чиза фаромӯш накунед: зани ман хизматгор несте, ки фақат хизмати хиср-хиштоман кунад, хизмати хоҳари акара, хоҳари шавҳара кунад, хизмати акаву додари шавҳара кунад. Ӯ ғулом нестай. Ӯ хизмати маро бояд кунад, хизмати фарзандоша. Омин, Аллоҳу акбар, вазифадор нест. Ака, аёдат биромад, ӯ очам чӣ қа барои мо заҳмат кашидай, меҳнат кадай, 9 моҳу 9 рӯз дар баданаш ман утра нигоҳ кадай, иқа калон кадай, хӯрондай, пӯшондай, азоб кашидай, хонондай, тура соҳиби вазифа кадай, ки ту ирӯз ваям хеле бигӯй. Ту чӣ хел дилат мешава? Ира барои чӣ гирифтай? Ту бояд очама намонӣ дар қишлоқ зиндагӣ куна, даи бесветӣ, да ӯ шароит. Биёрш ҳаминҷа, қатид беста. Ҳамин як очак на нигоҳ карда наметонен шумо. Занак, ин хоҳари ман ба ягон хел насиҳат, ба ягон хел фаҳмондан, рости гап, нафаҳмид. Метарсам, ки рафторош бошад, зиндагиш вайрон мешавад, оқибат зиндагиш пароканда мешавад. Рости гап, як фикри хуб дар сарам зад, занак. Агар мо ҳамин фикри маро истифода барем, шояд ки ислоҳ шавад. Шояд ки ба ҳамин восита хатои худша бифаҳма занак. Бо диққат гӯш кар. Аҳсан, хеле чира мефаҳмидай, хеле чира медонистай. Медонистай, ки модармон, ҳо, дуруст, медонистай, ки модармон барои моро калон кардан заҳмат кашидай, хуни ҷигар хӯрдай, шаб зиндадорӣ кардай, худаш нахӯрдай, моро пӯшондай, худаш нахӯрдай, моро хӯрондай. Ҳамаи ҳамин чизоро нуқта ба нуқта медоним. Неки бо нисбати шавҳарат бадрафторӣ мекунӣ, бадгуфторӣ мекунӣ, забондарозӣ мекунӣ. Модари маву ту барои маву ту хизмат кард, модари маву ту маву тура калон кард, хӯрон, пӯшонд. А модари шавҳари ту шавҳарта калон накард, шавҳарта на хӯрон, на пӯшонд, барои шавҳари ту заҳмат накашид, барои шавҳари ту шабзиндадорӣ накард. Ҳамаи амира медонӣ, чӣ ба бад нисбати шавҳарат беэҳтиромӣ мекунӣ? Ба чӣ ба шавҳарта ҷонша инами ҷашн овардай? Чӣ ба, чӣ ба нисбати модараш беэҳтиромӣ мекунӣ? Чӣ ба нисбати модараш беқадрӣ мекунӣ? Шамса ягон бозор харидааст очаш ё ягон латаре буридааст Шамса? Модари Шамса меҳнат кардагиай, заҳмат кашидагиай. Ҳеҷ чизора ки медонӣ, ҷамъ ки либос пибосе ки овардай, ҷамъ ки хеолиам сари вақтай, ҳолиам вақт дорӣ, бира бахшиш бипурс. Камай дари ҳаёту хели мардаке ки ӯ забони дарози тура гуфти, ҳамун гапо на хели вирвир шаба бинава, ором бишина, хаб куна, ҳеҷ коро накуна. Муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ.